ассалому алайкум ҳамватанони азиз. имрӯз мо доир ба бизнеси мурғи зоти гӯштӣ маълумот медиҳем. боварӣ дорам аз манфиат холӣ нест. бо диққат гӯш кунед. аслан барои бизнеси мазкур зот нақши асосиро мебозад. бинобар ҳамин яке аз зотҳое ки бо номи бройлер машҳур аст, доир ба ҳамин маълумот медиҳем. зоти бройлер ҳам тухмкун мешавад ва ҳам гӯштӣ. мо доир ба зоти гӯштӣ мефаҳмонем. ҳамчунин мо дар бораи тарзи нигаҳубин, хароҷот, фоида ва дигар маслиҳатҳои фоиданокро баҳратон пешкаш мекунем. аслан роҳи осони парвариши зоти мазкур дар он аст ки ба шумо лозим аст бояд инкубатор харидорӣ намоед. инкубатор хубияш дар он аст ки шумо чӯҷаҳоро намехариду худатон тавассути тухм бо истифода аз инкубатор чӯҷаҳоро ба даст меоред. тарзи хӯрок додани зоти мазкур асосан ҷадвалеро ки мебинед бо ҳамин тарз хӯрок дода мешавад. яъне дар аввал ба чӯҷаҳо то 5рӯзагиашон 15 граммӣ, аз рӯзи 6 то 10 рӯзагӣ 20 граммӣ, аз рӯзи 11 то 20 рӯзагӣ 45 грамм, аз рӯзи 21 то 30 рӯзагӣ 65 грамм. ҳамин тавр чуне ки ҷадвалро мебинед ҳамин хел давом медиҳед. яъне оҳиста оҳиста зиёд кардан мегиред хӯрок доданро. хӯроке ки ба онҳо дода мешавад аз элементҳои гуногун иборат аст ва арзишаш ҳам гуногун аст. ва мо онҳоро ба ҳисоби миёна яъне 3 сомонӣ ҳисоб мекунем. яъне дар маҷмӯъ барои як мурғ тақрибан 4 килограмм дон дода мешавад. ва агар мо ин рақамро ба 3 сомон зарб кунем, дар маҷмӯъ 12 сомон мешавад. як мурғи зоти гӯшти бройлер тақрибан 2.5 килограмм гӯшт медиҳад. фаромӯш накунед ки агар шумо боз нигаҳубинро зиёд кунед, боз гӯшти зиёдтар медиҳад. аммо мо танҳо ба ҳисоби 2 моҳ ҳисоб кардем. арзиши гӯшти мурғ дар бозор тахминан 40 сомонӣ аст. яъне аз як мурғ 40 сомон даромад ба даст меорем ва мо аз 40 сомонӣ пули хӯрокаи дони онро ки 12 сомонӣ ҳисоб кардем минус мекунем. яъне 28 сомон мемонад. ва агар 8 сомони дигарашро пули барқу доруворӣ барои мурғ ҳисоб кунем, 20 сомон мемонад. яъне ин маънои онро дорад ки аз як мурғ тақрибан 20 сомонӣ даромади соф ба даст оварда мешавад. ва дар муддати ин ҳам дар муддати 2 моҳ. арзиши гӯшти мурғ дар бозор тахминан 40 сомонӣ аст. яъне аз як мурғ 40 сомон даромад ба даст меорем ва мо аз 40 сомонӣ пули хӯрокаи дони онро ки 12 сомонӣ ҳисоб кардем минус мекунем. яъне 28 сомон мемонад. ва агар 8 сомони дигарашро пули барқу доруворӣ барои мурғ ҳисоб кунем, 20 сомон мемонад. агар 500 то мурғ дошта бошем, он гоҳ даромади соф ба 10,000 сомонӣ баробар мешавад дар 2 моҳ. ин хеле даромади хуб аст. ва фаромӯш накунед ки боз зотҳое ҳастанд ки тавоноии гӯшти зиёд доданро доранд ва он гоҳ боз даромади шумо афзоиш меёбад. чӯҷаҳоро дар утоқҳо нигоҳ доштан лозим аст ки ҳарораташон 30 градус яъне 30 дараҷа аст. илова бар ин дар давоми 2 ҳафтаи аввали ҳаёти чӯҷа бояд чароғ доимо фурӯзон бошад. ин имкон медиҳад ки бройлерҳои ҷавон вазни худро пайваста афзоиш диҳанд. пас аз 2 ҳафта ҳароратро 10 дараҷа паст кардан мумкин аст. чӯҷаҳо аллакай ба қадри кофӣ ба камол расидаанд ва онҳо иммунитет пайдо кардаанд. паррандагон бояд дар як рӯз 5-6 маротиба хӯрок бихӯранд. об ҳамчунин бояд ба онҳо дода шавад. чӯҷаҳо бояд оби аз ҳад гарм ва хунук нахӯранд. гӯшти бройлер маҳсулоти хӯроки парҳезӣ аст. он нисбат ба гӯшти паррандаи калонсол мазза ва хусусиятҳои ғизоӣ баландро дорад. он махсусан барои кӯдакон, пиронсолон ва одамони бемор арзишманд аст. намӣ дар хона метавонад боиси пайдошавии сироятҳо гардад. инчунин тозагиро дар мурғхона доимо нигоҳ доштан лозим аст. ҳамаи хусусиятҳои дар боло оварда шуда метавонад ба тавсияҳои умумӣ нисбат диҳанд. пеш аз харидани бройлерҳои ҷавон бояд таъмир, тозакунии механикӣ ва дезинфексияи бино ва таҷҳизот анҷом дода шавад. бо ин мақсад доруи экосепт ё арквадез дар консентратсияи 0,125% мувофиқ аст. ин омодагӣ аз он ҷиҳат қулай аст ки пас аз коркард онҳоро шустан лозим нест. дезинфексияро дар охири ҳар як давраи истеҳсолот пеш аз ворид кардани чӯҷаҳои нав гузаронидан лозим аст. ғайр аз ин дар ҳар 10 рӯз деворҳо бояд оҳа карда шавад. боз хубтар мешавад. дар даромадгоҳ матои дезинфексияро муҷаҳҳаз гардонед ва онро мунтазам бо маҳлули 3%
доруҳои дар бола овардашуда пур кунед. خلاصه شما پیش از آغاز کردن بیزنس مذکور باید بیش از 20 متخصص را پرسان شوید. خواهشمندیم به نوار لایک گذارید، آبونه شوید و به دیگران هم فرستانید. باقی خداوند نگهبان. سربلند و موفق باشید.